Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза 4 сар молҳои фурӯшӣ мешавад. Дӯстони азиз, ҳама касе як лайкамонтон видеорӯга то охирша тамошо кунтон. Агар молҳо махбул боштагар аз наздик рафта дида баъдан харидор кунтон. Ғуноҷинче 4 нӯъ пиёздтурӣ тозаш бо гарантияш ки мана бо аз наздик рафта дида баъдан харидор кунтон мешавад. 3,5-4 моҳа шудагӣ хурду хӯрок саломатиш беҳтарин, айни хол ягон хел камбудӣ надорад. Сабуз беида мехӯрад. Масъалаи хӯрданаш ва кафилаш ҳай дӯстони азиз, ҳама чиза мехӯрад. Агар бо аз наздиктар дидан хоҳед, агар бо аз наздик рафта дида баъдан харидор кунтон. 3,5-4 моҳа шудагӣ нархаш дӯстони азиз 6200 сомонӣ. Боз камуту муомила дорад. Масъалаи дастафкаш боштагар бе ягон мушкилӣ масъалаи дастафкаша ташкил мекунад дӯстони азиз. Дуюми моли мо ғуноҷинчаи гибрид дӯстони азиз. Инам хурду хӯрок саломатиш беҳтарин мана дидостон мана стойкаш бениҳоят моли стойка дор дӯстони азиз. Барои мол кардан мана ояндаш ба харидор кунтон моли ширӣ мешавад. Ина синни солаш 3 моҳа дӯстони азиз. Инам хурду хӯрокаш ба гап нест, айни ҳол ягон хел камбудӣ надорад. Масъалаи нарху навош бигзорем, агар 5200 сомонӣ боз муомила шуруъ дорад дӯстони азиз. Моли хуб дӯстони азиз, моли сеюми мо буқачаи Карпат 3 маҳа шудагӣ. Инам хурду хӯрок саломатиши беҳтарин карпатча дӯстони азиз. Карпатки ало гибрид инам дӯстони азиз. Нархаш 5200 сомонӣ боз муомила шуруъ дорад. Охирин моли мо дӯстони азиз ман ин буқача гӯсалача. хуб дӯстони азиз, охирин моли мо ғуноҷинчаи Карпат мана 10 рӯза дӯстони азиз ҳамагӣ. Нархашам дасра аст. Агар территорияи хуҷам боштон, агар бисёр одам беоча мол мековад дӯстони азиз, барои ин мина барои ҳама дӯстони азиз. Нархаш 3200 сомонӣ боз муомила дорад. Пилу дастафкаш ташкил кард.